Ман туро дӯст медорам. Я тебя люблю. Ман туро ёд кардам. Я скучаю по тебе. Бо шумо шунос шудан мехоҳам. Хочу с вами познакомиться. Маро ба ҳолам гузор. Оставь меня в покое. Ту ба ман маъқул ҳастӣ. Ты мне нравишься. Ту хеле зебо ҳастӣ. Ты очень красивая. Ту хушбахтии ман ҳастӣ. Ты моё счастье. Ман мехоҳам туро ба занӣ гирам. Я хочу на тебе жениться. Ман мехоҳам бо ту шавам. Я хочу быть с тобою. Ман бе ту зиндагӣ карда наметавонам. Я не могу жить без тебя. Агар шумо хоҳед ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гуфтугӯ карданро омӯзед, ба дарсҳои онлайни мо иштирок кунед. барои иштирок ба дарсҳои онлайни мо ба ҳамин рақамҳо ба Telegram муроҷиат кунед ва ман ба шумо маълумоти пурра оиди курс медиҳам. бо кӯмаки ин курс шумо албатта дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гуфтугӯ карданро меомӯзед.